شام 19 август дар боғи фарҳангӣ фароғатии кӯри ҷавонони шаҳри Душанбе бо ташаббуси раёсати донишгоҳи байналмилалии забонҳои хориҷии Тоҷикистон ба номи Сотим Улуғзода бо ҳамбастагӣ бо ансамбли фалаки филармонияи давлатии Тоҷикистон ба номи Акашариф Ҷураев чорабинӣ бо шукӯҳи фарҳангӣ бахшида ба таҷдиди ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гардид. дар ин шоми пур аз суруду рақс ва сухани воло тамоми меҳмонону сокинон бо эҳсоси баланди ватандорӣ дар фазои орому осоишта бо ифтихори бекарони истиқлолу иттиҳод аз таронаҳои дилангез истиқбол намуданд. дар чорабинӣ муовини вазири маориф ва илми Ҷумҳурии Тоҷикистон, ректори донишгоҳ, кормандону омӯзгорон ва донишҷӯёни фаъол иштирок карда бо пешниҳоди барномаи рангини фарҳангӣ ки борад аз суруду таронаҳои ватандӯстона, рақсҳои миллӣ буд, фазои идона оростанд. истиқлоли давлатӣ дар пешрафти тамоми соҳаҳои мамлакат поягузор буда ва эҳёи дубораи анъанаҳои аҷдодӣ, худшиносии миллӣ, таҳкими суботи сартосарӣ, ваҳдати миллӣ, пешрафту ободӣ, расидан ба ҳадафҳои бузурги стратегӣ таҳт курсии мустаҳкам гузошт. халқи тоҷик суботи сиёсӣ ва дастовардҳои замони соҳибистиқлолиро асоси иродаи озоди худ дониста барои пешрафти Ҷумҳурии Тоҷикистон идеяи истиқлолият ва озодиро таҳким бахшида барои пойдории сулҳу ваҳдати миллӣ, рушду нумӯи иқтисодиёт, илму фарҳанг ва дар маҷмӯъ давлатдории миллӣ саъю талош мекунад. дар доираи нақша чорабиниҳои Вазорати маориф ва илми Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳар ҳафта дар боғҳои фарҳангию фароғатии пойтахт чорабиниҳои фарҳангӣ бахшида ба рӯзи истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон роҳандозӣ мегардад. мақсад аз баргузории чорабинӣ таҳкими ҳисси ватандӯстӣ, арзшгузорӣ ба арзишҳои миллӣ, тарғиби фарҳанги волои тоҷикона ва таҷлили дастовардҳои даврони соҳибистиқлоли кишвар мебошад.